Имрӯз 27 апрел аст ва тозатарин хабару гузоришҳо аз студияи марказии Радиои Озодӣ тақдим мешавад. Шаълои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Сархати мавзӯъҳои муҳим. Дар амалиёти навбатӣ мақомоти Русия 12 зодаи Осиёи Марказиро бо иттиҳоми ҳамкорӣ ва узвият дар гурӯҳи тундгарои исломӣ боздошт карданд. Масъулияти беэҳтиромӣ ба арвои гузаштагон дар қабристони ноҳияи Бохтар бар дӯши кист? Мақомот аз бозпурсии ҷавонон шурӯъ намуданд. 28 санг ҳамагӣ зарб ёфтагиай, аз он ҷумла 20 21-аш майда майда кардагӣ. Ва дар зербинои маҷмааи фарҳангиву таърихии Истиқлоли Хуҷанд осорхонаи фарҳанги гӯшаҳои мухталифи Тоҷикистон ифтитоҳ хоҳад ёфт. Мақомоти Русия рӯзи 26 апрел дар шаҳри Калининград 12 нафарро боздошт карданд. Хадамоти федералии амнияти Русия гуфтааст, ин афрод, ки зодагони Осиёи Марказӣ мебошанд, бо гурӯҳи тундрави ҷиҳоди исломӣ Ҷамоати муҷоҳидин ҳамкорӣ менамуданд. Имкони даст доштани онҳо дар фаъолиятҳои низомӣ ҳам тахмин зада мешавад. Ин боздоштҳо дар ҳоле сурат гирифт, ки худи ҳамон рӯз хадамоти амниятии Русия аз дастгир кардани ду узви эҳтимолии гурӯҳи Давлати Исломӣ хабар доданд, ки қасди таҳрезии як ҳамлаи бузург дар шарқи дури Русияро доштанд. Дар давоми ҳамин моҳҳо бори чандум аст, ки мақомоти Русия шаҳрвандони Осиёи Марказиро ба иттиҳоми даст доштан дар фаъолиятҳои террористӣ боздошт мекунанд. Барномаро идома медиҳем. Сокинони яке аз рӯстоҳо дар вилояти Хатлонро аз сӯи афроди ношинос тахриб шудани сангҳои болои қабр нигарон кардааст. Бошандагони ноҳияи Бохтар мегӯянд, ин ҳодиса дар минтақаи онҳо бори аввал рух медиҳад ва ҳамагӣ ҳайронанд, ки санги болои гурҳо ба кӣ халал расонданд. Аммо ба гуфтаи ҳамкорони мо, мақомот дар ин вайронкорӣ ҷавононеро зери шубҳа қарор доданд, ки аз Русия баргаштанд. Афроди номаълум сангҳои ёдгории 28 қабрро дар оромгоҳи мусалмонии Хурсандии ноҳияи Бохтар шикастанд. Сокинони деҳаи Хурсандӣ 2 ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки субҳи 21 апрел ин ҳодисаро мушоҳида карданд. Мақомот ин ҳодисаро тафтиш дорад ва барои бозпурсӣ бахусус ҷавононеро даъват кардаанд, ки аз муҳоҷирати меҳнатӣ баргаштаанд. Муҳоҷирони меҳнатӣ гурӯҳи осебпазир аз андешаҳои ифротӣ дониста мешаванд. Ман ҳамин ҷавоное, ки ҳам тараф гову мол мебурданд, дубора шуд мебаремшон. Ҷавоное, ки аз Россия нав омаданд, ӯра бурда истодем. Ҷавоное, ки то ҳамун чизҳоро ав пештар Россия рафтагиан, ӯҳоро ҳама ҳамин корҳоро кардастем. Ман имрӯз пага бо тайёрем, ки 200 150 нафар ҷавонои то 35 соларо бо як лав бурда ҳамин ҳолатҳоро бопурсем. Ба тафтиши ин ҳодиса кормандони амнияти миллӣ низ ҷалб шуданд. Боқимондаи сангҳоро барои ташхис бурданд. Деҳаи Хурсандӣ 2 дар шоҳроҳи марказии ноҳияи Бохтар қарор дорад, ки назди он се оромгоҳ мавҷуд аст. Мардуми ин деҳа мусалмони ҳанафӣ ҳастанд. Пайравони мактаби ҳанафияи мазҳаби суннат ва ҷамоат болои гури наздиконашон ёдгорӣ мегузоранд, бархилофи ҳаракатҳои ифротӣ, ки онро ширк медонанд. Ҳодисаи шикастани санги ёдгорӣ дар қабристонҳои вилояти Хатлон бори аввал ба мушоҳида мерасад. Саид Аҳмад Ҳайдаров, раиси маҳаллаи Хурсандӣ 2, ки як шабро дар бозпурсии мақомот сипарӣ кардааст, мегӯяд, ки ҳоло намедонад омилони он кӣ ҳастанд ва чаро ин корро карданд. Кадем ҳозир тафтишот рафта истодааст, ягон чи ба моли маълум нашудааст, ки кадом гурӯҳа, кадом тарафа, кадом чизай, ҳамин тафтишот рафта истодааст. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Дар як ҳафтаи ахир хабари боздошти чандин корманди собиқу амалкунандаи Оҷонсии зидди фасоди Тоҷикистон дар сархати расонаҳои кишвар қарор дорад. Дар миёни онҳое, ки гӯё бо иттиҳоми тақаллуб ва сӯистифода аз мақом дастгир шудаанд, аз ҷумла исми писари Саид Анвар Камолов, собиқ раиси Кумитаи амниятии миллии Тоҷикистон, ва Фирдавс Ниёзбадалов, домоди Амирқул Азимов, раҳбари собиқи Шӯрои амнияти кишвар, зикр ёфтааст. Аммо ҳарду ин генерали бознишаста дастгир шудани наздиконашонро рад мекунанд. Дар кор аст, ташкилот ба фаъолияти ба кор мекунад. Ман ин аниқ медонам. Баъзан ҳастанд воситаҳои ахборе, ки намедонам аз куҷо мегиранд, аслан барои инки ин ё он шахс ба ин ё он гуноҳ айбдор кардан ҳаст тафтишот, ҳаст суд. Аз ҳамонҳо мисол бояд ки ахбор гирифта доир ба ин масъала мисол баҳо. Боздошти ҳадди ақал 10 ходими яке аз бонуфузтарин сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ, мақомоти баландпояи Оҷонсии зидди фасод дар таърихи Тоҷикистони соҳиби истиқлол яке аз ҳодисаҳои бесобиқа унвон мешавад. Вале то ҳанӯз ҳеҷ як мақоми давлатӣ, аз ҷумла расонаҳои хабарии ҳукуматӣ, хабарҳои матбуоти мустақилро дар бораи боздошти ин афрод шарҳ намедиҳанд. Муовини раҳбари ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон Шокирҷон Ҳакимов яке аз чеҳраҳои камшумор дар саҳнаи сиёсии Тоҷикистон аст, ки бидуни тарс ва эҳтиёткорӣ назари худро дар масъалаҳои муҳими рӯз баён мекунад. Ин донишманд, ки мегӯяд, то кунун шуғле надорад, бо ҳамкорамон Муллораҷаб Юсуфӣ ҳамсӯҳбат шуд. Аз соли 2010 баъд аз дифои бо муваффақияти рисолаи докторӣ дар Донишгоҳи Москав кори муайян надорам, манбаи даромад низ надорам ва бо вуҷуди он ки ба мақомоти ваколатдори давлат дар соҳаи маориф ва илм муроҷиат кардам ва инчунин дар озмунҳо барои ишғоли вазифаи мудири кафедра ва профессорӣ низ ҳуҷҷат додам бо риояи тартиби муқаррар гардида, аммо бо баҳонаи он ки то ишора аз ҷониби раҳбарияти сиёсии кишвар нашавад ё мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ки масъули ҳамкорӣ ва танзими фаъолияти муассисаҳои илми тадқиқотӣ ва муассисаҳои илмӣ мебошанд, ман имконияти амалӣ намудани ҳаққамро барои меҳнат дар дохили кишвар надорам. Аммо бо вуҷуди ҳамин вазъият ман намехоҳам ки тарки ватан кунам ва дар Тоҷикистон бояд бимонам, чунки бо истифода аз усулҳое ки конститутсия ва қонунгузор муқаррар намудааст, баҳри ислоҳи ҷомеа, таҳкими ниҳодҳои демократӣ ва он ормонҳое ки аз конститутсияи Тоҷикистон бармеояд, тадриҷан кӯшиш кунам. Хуб, суоли охирини мо ин аст, ки кӯтоҳ мегуфтед, ки дар оянда чӣ нақшаҳо доред? Нақшаҳо маълум аст, яъне агар фарзандо ки ба сину соли муайян расиданд, ба хусус ду нафари он дар асоси муҳаббат агар як робитаи дӯстӣ барқарор кунанд, бояд духтарамро ба шавҳар диҳам, писарам агар ба ягон ҳамсолаш мутаваҷҷеҳ шуд, бо риояи ҳамон тартибе ки аз анъанаҳои таърихии мо бармеояд тӯй кунам ва дар сатҳи зарурӣ баргузор намудани тӯи онҳо мусоидат намоям. Суҳбати комили Шокирҷон Ҳакимов дар сомонаи cw.ozodi.org ва Озоди Видео Ютуб гузошта шудааст. Ахиран хабарнигори шабакаи аввали Афғонистон аз зиндони занонаи Кобул зиёрат карданд. Дар ин маҳбас 900 зан бо гуноҳҳои мухталиф ва аз ҷумла терроризм нигаҳдорӣ мешаванд. Дар миёни он занҳое ки ба узвияти гурӯҳҳои даҳшатафкан гунаҳгор дониста шуданд, шаҳрвандони ҷамоҳири собиқ Шӯравӣ низ ҳастанд. Муаллифи гузориш бо зани маҳбуси тоҷик бо номи Хосият суҳбат мекунад. Ино моро гирифтан, мегӯям, шумо ба ҷурми Доиш ҳастед, шумо ба Доиш чӣ дорем, мо аслан ба ин хотир наомадем, мо ба хотир омадем, ки дар давлати исломии Афғонистон ҳамчун як зан, як хоҳари мусулмон моро қабул кунанд ба Афғонистон. Дар идомаи суҳбат хонум Хосият афзудааст, ки мисли ӯ 18 зан дар ҷамоҳири собиқ Шӯравии Тоҷикистон, Қазоқистон, Узбекистон ва Русия бо гуноҳи узвият ба гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ боздошт шуданд, вале ин маҳбусон чунин иттиҳомро рад мекунанд. Тифлеро, ки соли гузашта бо чаҳор пой таваллуд шуд, баъди муолиҷа ва ҷарроҳии муваффақона пайвандону наздикон дар фурудгоҳи Абуҷани кишвари Соҳили Оҷ пешвоз гирифтанд. Ин духтарро ҷарроҳон дар шифохонаи кӯдаконаи Чикаго аз узвҳои зиёдатии бадан, ки дар ҳаракати ӯ ҳеҷ нақше надоштанд, озод намуданд. Гузориши навбатии мо дар ҳамин бора қисса мекунад. Духтаре, ки бо чор пой ва ду сутунмуҳра ба дунё омада буд, баъди табобат дар Амрико ба ватанаш, кишвари африқоии Соҳили Оҷ ё худ Кот Дивуар, баргашт. Ин тифл, ки Доминика ном дорад, 8 март дар шифохонаи Чикаго як амалиёти шашсоатаи ҷарроҳиро пушти сар кард, ки дар рафти он табибон як сутунмуҳра ва ду пои паразиташро аз тан ҷудо карданд. Ман ҳеҷ бовар надоштам, ки имрӯз духтарамро бозпас мегирам. Ин як мӯъҷиза аст. Сипос аз ҷарроҳон, ки ин кори бузургро анҷом доданд. Сипос ба мардуми Амрико, ки ба тифли ман кӯмак карданд. Баъд аз амалиёт Доминика 2 моҳро дар як оилаи мизбони амрикоӣ дар зери назари ҷарроҳон гузаронда, ҳоло ба ватан баргашт ва имкон дорад аввалин зодрӯзашро дар канори наздиконаш ҷашн гирад. Бармегардем ба Тоҷикистон. Чанд рӯз баъд дар зербинои маҷмӯаи таърихиву фарҳангии Истиқлол дар шаҳри Хуҷанд як осорхонаи вижа боз мешавад. Ин аввалин осорхона дар гузаргоҳи зеризаминии Тоҷикистон хоҳад буд, ки тамошобинро ба сайри таъриху фарҳанг ва гӯшаву канорҳои кишвар мебарад. Хабарнигорони мо имкон пайдо карданд, ки ҳанӯз қабл аз ифтитоҳи расмии ин осорхона моро бо нигораҳои он ошно кунанд. Саид Нисо ва Шоира, донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии Хуҷанд, ки онҳоро ҷустуҷӯи кор ба ин ҷо овардааст, метавонанд даъво кунанд, ки тамоми минтақаҳои Тоҷикистонро дар як соат сайр карданд. Дар ин осорхона намунаи ёдгориҳои таърихӣ ва этнографии Суғд, Зарафшон, Ҳисор, Кӯлоб, Хатлон, Бадахшон ва Рашт ба намоиш гузошта шудаанд. Барои Саид Нисо, ки боре ҳам ба ин минтақаҳо сафар накардааст, тамошои ин гӯшаҳо ҷолиб афтодааст. Инҷо ба ман чӣ шавқовар буд? Яъне ки домоту арӯсро мебинам, онҳои либоспӯшишон дигар, яъне асбобҳои мусиқии онҳо дигар. Дар инҷо боз бисёр кашидадӯзиҳо, сӯзаниҳо оварда шудаанд. Меҳнати онҳо дигар. Ҳеҷ тасаввур карда наметавонистам, ки онҳо ҳамин қадар олотҳоро дар давраи қадим истифода мебаранд. Барои он ки ман ҳозир мо дар шароити муосир зиндагӣ карда истодаем, барои мо инро тасаввур кардан хеле душвор аст. Дигар нозирони маҷмӯаи таърихиву фарҳангии Истиқлол дар шаҳри Хуҷанд метавонанд аз ин осорхона, ки дар зербинои он воқеъ аст, якчанд рӯз баъдтар ошно шаванд. Ин осорхона расман 1 май боз мешавад. Ба таври истисно ба хабарнигори Озодӣ имкон доданд навор бигирад. Ҳар як минтақаи Тоҷикистон дар ин осорхона гӯшаи худро дорад, ки аз намунаи либос, асбобҳои мусиқӣ ва ёдгориҳои таърихӣ дар ин макон пайдо шуда оро ёфтаанд. Мақомот дар ин шакл тартиб кардани онро ба тарғиби ғояи ваҳдати миллӣ, ки адами он дар марҳилаи муайяни таърихӣ хотираҳои нохушоянде барои миллати тоҷик гузоштааст, медонанд. Имсол ки мо дар соли 20-солагии ваҳдати миллӣ қарор дорем, ин ҳам бори дигар мустаҳкам кардан ва ҳамбастагӣ ҳамин минтақаҳо ҳадафи асосии ин намоишгоҳ мебошад. Ҷомеаи тоҷик якчанд даҳсола аз гироишҳои маҳаллӣ азият мекашад ва яке аз сабабҳои он маълумоти кам доштан дар бораи фарҳанги гузашта ва шеваи зиндагии якдигар дониста мешаванд. Минтақаҳои Тоҷикистон фарҳангҳои гуногун доранд ва ҳадафи ташкилкунандагон низ ин будааст, ки ваҳдати миллии худро дар гуногунии фарҳангҳо тарғиб намоянд. Ҳамчунин дар ин осорхона навъҳои либосҳои мардумии ҳар минтақаро мефурӯшанд, ки барои маъмул будани либосҳои миллӣ кӯмак мекунад. Харидорӣ намудани чизҳои антиқа низ ба роҳ монда мешавад. Дар дохили ҳамин маҷмӯа? Дар дохили маҷмӯа. Дар дохили ҳамин маҷмӯа дар назар дошта шудааст. Маҷмӯаи таърихиву фарҳангии Истиқлол дар шаҳри Хуҷанд 14 сентябри соли 2016 сохта шудааст ва 53 метр баландӣ дорад. Ин маҷмӯа ҳоло аз маконҳои серодами шаҳри Хуҷанд аст. Шабу рӯз бинанда дорад. Мардуми зиёде аз роҳи зеризаминии он убур мекунанд, ки аз осорхонаи минтақаҳои Тоҷикистон мегузарад. Ҳар роҳгузар ҳангоми убур порае аз фарҳангро бо худ мебарад. Ва мақомоти Чин дар минтақаи шимолу ғарби Шинҷон даҳо номи мазҳабиро, ки мусалмонҳо ба кӯдакони худ медоданд, мамнӯъ карданд. Ба рӯйхати номҳои манъшуда аз ҷумла Ислом, Қуръон, Макка, ҷиҳод, Имом, Садом, Ҳаҷ ва Мадина ҳамроҳ бо даҳо номи мазҳабии дигар ворид шуданд. Як афсар дар идораи пулиси шаҳри Урумчӣ гуфт, кӯдаконе ки бо номҳои мамнӯъ сабт мешавад, аз сохтори расмӣ, ки дастрасии онҳоро ба беҳдоштӣ ва маориф таъмин мекунад, маҳрум мегарданд. Муқаррароти нав бештар ба мусалмонҳои бумӣ 10 миллион уйғур, беш аз 1 миллион қазоқ, 150 ҳазор қирғиз, 4 ҳазор тоҷик ва ҳудудан 1000 дунган таъсир мегузорад. Уйғурҳо муддатост аз сиёсати Чин дар баробари худ шикоят доранд. Ҳизби ҳокими коммунист дастрасӣ ба ин минтақаро шадидан маҳдуд ва таъиди хабарҳоро дар манобеи дигар номумкин кардааст. Ва бо умеди хабарҳои хуб барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Хабару гузоришҳои бештар дар сомонаи озодӣ нуқта тж, саҳифаи вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва Озодӣ Видео Ютуб қобили дарёфт аст. Ташаккур, ки моро ҳамроҳӣ мекунед. Барори кор ва Худо нигаҳдор.